Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Бар шумо пешниҳод мекунем мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин иштага. Иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешаи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментар нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акаи Парвиз ки тӯли 6 мошини Ака реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳами я ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред бор рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адресо метро Катени, номерои WhatsApp-и акамон. Мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза Mercedes E-класс ҳастад ки соли 2004 солай. Мотор объём 2.4 литр, коробка автоматик, сӯзиштораш танҳо бензин ҳаракат мекунад. Мошин гуфтагӣ ки дӯстони азиз дар ҳолати хуби техника 4 та электропакет, ҳолатиш хуб, 4 та баллони 80% дорад. хоб кожни салон кузовта гуфтагӣ ки ягон кор надорад. қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. Нархи мошина дӯстони азиз 73 000 сомон мега, боз муомилаи хуб ҳам дорад. рақамҳо барои тамос дар номерҳои 009 марҳамат номери дастӣ ва номери WhatsApp дорад. тариқи номерҳои WhatsApp-шон муроҷиат намоед. алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари аҳлистон тинҷи хубе, саломати хубе иншоалло ҳама каса. хоб ина мошини Mazda сарҳад омадагӣ. иншоалло мо ина омадем ба сарҳада. ба шакоз ягон шу мехоҳанд худо хоҳад. бо далши раҳкӣ мекунем. Умар, чанд хара гузаштан бачаҳо? аз ин ки 16 соат. ягон кас нагашт, депор мепор нестад. тамом. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатои мо ҳатман яктаи лайк бизанед ва дар канал подписия кунед. Якумин яъне ки седани фурӯши мо соли 1997 мо сол мебошад. Мотор объём 1.6 литр, коробка механик, сӯзишторияш бензин ва газ ҳардуяш кор мекунад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Трусунзада. дӯстони азиз, нарша 38 000 сомон мега. гуфтагӣ ки мошин ягон камбудӣ надорад. утилизатсия ҳам кардагӣ ҳаста, ҳуҷҷат ҳам дорад, кондитсионер ях кор мекунад, яъне ки чихолои навкаштагӣ. рақамҳо барои тамос 939 70 71 25 худӣ метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, Astra F седан ҳастаи соли 1995 соли мо мебошад. мотор объём 1.6 литр, коробка механик, сӯзишторияш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Трусунзада бордоро. соли 95 сол, нарша 17 000 сомон мега. гуфтагӣ ки 4 диска баллон пачка, дискаҳои простой, кузовшта яъне ки камтарак гуфтагӣ ки кор дорад. задни камера дорад. нархи 17 000 сомонӣ. мотор, коробка хайдавош гуфтагӣ ки дар ҳолати хубай, ягон камбудӣ надорад. хайдесан дар навор ки маълумаи кузофи яъне ки бампери ақибаш камтар, яъне ки бодро краска талабай. марҳамат рақамҳо барои тамос дар номерҳои 66 20 дар тамос шавед.
дӯстони азиз, чорумии седани фурӯши мо соли 1997 сол мебошад. Мотор объем 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин гуфтагие ки дӯстони азиз, мотор коробка хадаои 100%, документи солона нав кардагӣ мешавад ва фақат краска талаб гуфтагие бародаро. Нарша 30,000 сомон мега. Биё гуфтагие ки аз пеш мошина бибин, ҳайш кун, яъне ки баъд аз пеш биё савдош мекунем. Рақамҳо барои тамос яъне ки 580452 метавонед дар тамос шавед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, седани навбатиамон солаш 1993 сол мебошад. Мотор объем 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин гуфтагие ки дар ҳолати миёна ва қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ёвон. Хулоса гуфтагие дӯстони азиз ки ба ҳамаи ҳолаташ яъне ки хуб фақат хадаҳоиш канарка, хадаҳоиш яъне ки айнол, яъне ки хадаҳои мега бародаро. Нарша 28,000 сомон мега. Боз муомилаи хубам дорад. Документҳо солонаш бучидаган, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Марҳамат, хадароҳо метавонед дар номерҳои 0093 дар тамос шавед. марҳамат, бародарое ки седани тоза гуфтагӣ буд, яъне ки ҳамаи дӯстони азиз ба нархи арзанда ҳастай. солаш 1996 сол мебошад. Мотор объем 1.6 литри, яъне ки мотораш инжектора гуфтагӣ бародаро. Коробкаш механик, сӯзишворияш бензин ва газ. Салоншам тоза ва айни ҳол қарор дорад. Мошин дар шаҳри Кӯлоб. Наша дӯстони азиз 31,000 сомонӣ мега. Гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ ягон камбудӣ надорад. срочни пул дар кор бо нархи арзон мефурӯш мешавад. 31,000 сомонаш мега. Бо савдо дорад. Марҳамат, 988 90 60 50 метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳо дошта бошед, мошин ё ин ки хона, замин, марҳамат, дар ватсаби мо роӣ кунед. иншоалло ки реклама карда мошинҳои шуморо ва техникаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат ба дастгирои беҳтаридон мегузорем ба ҳафтумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, седани навбатиамон солаш 1995 сола. Мотор объем 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Наша бародаро 25,000 сомон мега. бо гуфтагие ки кузовшта кор дорад. харидесен. Мошин дар чӣ хел ҳолатай? дар осурат яъне ки кузоваш маълум бародаро. кузовшам, салоншам маълумай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ ва наша 25 мега. маълумоти бештар гуфтагие ки тариқи телефон. рақамҳо барои тамос 910 56 94 метавонед ба ҳамин номеро ва соҳиби мошин қади дар тамос шавед. дӯстони азиз, Opel Astra фаслаи седан солаш 1994 сола. Мотор объем 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша бародаро яъне ки 23,000 сомон мега. болонои 70% дорад ва дискҳои яъне ки простой, ҳолаташ хуб. наша бародаро 23,000 сомон мега. марҳамат, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар номерҳои 1099 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман яктаи лайка бизанед ва дар канали мо подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, нӯҳумин мошини фурӯшиамон солаш 1994 сол мебошад. Мотор объем 1.8 гуфтагие, коробка механик, сӯзишворияш гази бензин. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. дӯстони азиз, нархи мошина 25,000 сомон мега. мотор, коробка гуфтагие 100%, чашкиёш варид надорад ва нарша 25,000 сомон мега. краскаш серебристни, ҳолаташ хуб. рақамҳои соҳиби мошин 934 00 20 04 ба ҳамаи рақамҳо дӯстон марҳамат, дар тамос шавед.
марҳамат дӯстони азизи Opel Astra F седан солаш 1991 сол, мотор объем 1.6, коробка механик, сӯзишворияш гази бензин ва гуфтагиҳои мошин дӯстони азиз ки дар ҳолати хуби техникӣ моториш 1.6 простой қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи мошина дӯстони азиз 26500 сомон мегӯяд. Гуфтагиҳое ки 4 та баллони нав дорад, краскаш сирх, ҳолатиш хуб ва яъне ки мотори коробка 100%. марҳамат дар номерҳо 110 08 04 90 қади метавонед дар тамос шавед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мошини навбатиямон солаш 1991 сол, мотор объем 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. мошини айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша бардорон 25000 сомон мега. ҳолатиш хубай, краска яъне ки серебидисни, яъне ки мошин бардоро лук ҳам дорад. гуфтагиҳ нархи 25 бо савдои хуб мешавад. савдо дар пеши мошин. рақамҳои соҳиби мошин 905 55 54 20 қади метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, 12-ҳамин мошини фурӯшиамо солаш 1997 май, мотор объем 1.6, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ, краскаш сабз, ҳолатиш хубай. дӯстони азиз, гуфтагиҳое ки мошина полни яъне ки химчистка кардесем. нарша 13000 сомон мега. қарор дорад дар ноҳияи Фархор бардоро. рақамҳои соҳиби мошин 907 45 8101 қади дар тамос шавед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ин мошини охирин фурӯши мо ҳастанд ки солаш 1993 май, мотор объем 1.6 литр, коробка механик, гази бензин кор мекунад. баллони 70% бордоро қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ёвон. нархи мошина 24000 сомон мега ки боз гуфтагиҳ савдои хуб ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин 938 33 6068 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринон. зиндаву сарбаланду хона обод бошад. худованди меҳрубон нигоҳбон бошад. хайр то видеои оянда.